Салом, бонувони азиз! Фурсати он расид, ки ман худро ҳамчун тоҷикзане, ки унвони бриллиантовый мастерро дар ширкати Атомии Корея соҳиб гаштааст, шинос намоям. Исмам Шоира. Тӯли як сол аст, ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам, ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати Атомӣ гирифта метавонед. Маблағҳое, ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати Атомист. Бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 ҳазор рубли русӣ иборат аст. Бо дараҷаи фаъолияти кориам рӯз то рӯз маошам зиёд гашта истодааст. Бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман, Шоира, роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. Барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед.